ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. дӯстон, Daewoo Nexia аст ки южникорейская, соли бароишаш 1996 соле ки сӯзишвораш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 диска, 1 сола ҳуҷҷат, ходовой кадагиай, салон тоза, электропакет, радной краска, задаги пӯшидаги надора, ягонҷо сарапина надора. ин Nexia ки дӯстон 10000 ки мегӯям, хали 10000 нест. мошине ки состоянишон беҳтарин Nexia ки яъне ки тоза гаштагиай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 19000 сомония ки боз муомила ва савдои хуб мекунем. мега дар назди капот тоқа сум дӯстон ки вариантои алиша дора, фақат сум дар кора мега соҳибшон. дута рақамошон дар поини видео аст ки кор мекунам. метавонед бештар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. деюм мошини фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, Chevrolet Epica аст ки соли бароишаш 2004 соле ки сӯзишвораш бензин, газ дорад, кор мекунад. ҳардуш объем мотораш 8 литри простой аст, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин электропакет дорад, ходовой дорад, 4 балони 80%, ходовой 100% кадаги аст, 4 диска, 4 балони 80%, яъне ки қариб ки нав аст. дӯстони азиз, состоянишон беҳтарин аст. радной краска ҳамаи хеле сафед аст, ки салонш тоза аст. фақат камтар телефоншон сурат хира гирифта ки хай мошин соза мега, рӯшани 100%. хай бештар маълумотша аз худашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. нархаш 38000 сомония ки боз камтар дига муомила мекунанд. вариантҳои алиши аст бо квартира ки хонаи заминӣ аз шаҳри Вада аз шаҳри Душанбе бошад. болоиш мега сум метем ки маслиҳат мекунем чанд сум ки дар кор болоишон метиҳанд. кадомто дӯстон агар ба сум мехарем ки квартира ки мисол хона дорен аз шаҳри Вада аз Душанбе алиша мекунанд, марҳамат бештар маълумотша метавонед айн ҳамин рақамошон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузуфи хачбек молодёжни соли бароишаш 1995 соле ки сӯзишвораш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер дора, мега кор мекунад. дар пешаш электропакетае. мошин состояниш хуб бе ягон камбудӣ. хоб 4 балони 80%, 4 дискаҳои худаш ва салоншам тоза мега. радной краска ҳамихе коричневый, яъне ки шоколадни цветае. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара. нархаш 25000 сомония ки бо муомила мекунем. мега фақат сум дар кора, вариантои алиши нестае. дӯстони азиз, агар ки шумо ҳамин шаҳри Исфара рафтатонед, мошин беҳад бад арзона ва состоянишам хуба, метавонед ки дига маълумотша гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, Opel Vectra B аст ки Opel дути чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1996 соле ки сӯзишвораш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 1 сола ҳуҷҷат кадагия мега нав, 4 балони 60, 4 диска. хоб маълумоти бештар бо телефон мега свети ҳамихел радной, ҳамихел зелёния, кабута ҳамихел свет дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 18000 сомония ки боз камтарага муомила мекунем. мега срошна сум дар кора, мега фурӯш намондиян. нархи арзона, яъне ки созае. рақамошон аст, метавонед бештар маълумотша аз ҳамин рақамошон хитон занг зада гиред. марҳамат.
мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Astra J аст ки дар кузофи караван чӣ хеле шумо чанд бор хоҳиш кардем ки Opel Astra J караванмони на ба мо пешниҳод чид, мо омода карда пешкаши шумо кардем. соли барояш 2000 сола дӯстони азиз ки сӯзишвориш бензин газ дорад, ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони пачка мега, 4 та диска, электропакет, дигар маълумоти пурра бо телефон гуфтага дӯстони азиз ки мошин мега сайзиянаш беҳтаринай, салон тоза, бе ягон камбуди, 4 та электропакет ҳамаш кор мега, балонашам навай, раднои краска ҳами хел. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 38500 сомония ки боз арзон мекунем мега. хел нархуда дуруст дигар дӯстони азиз, ин хел мошин ёфтан қинай намедонам, якка арзонтар фурӯхта, бо ҳамеам арзон мекунем мега. 2000 сол, яъне ки 38500 сомонӣ боз муомилаам дорад. марҳамат, занг занед, бештар маълумотша аз амин чон гирен. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Lacetti аст ки соли барояшаш 2006 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази еврачо дорад, объем мотораш 8 литр мега соҳибшон. объем мотораш 8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони 80%, 4 та диска, 4 та электропакет, хоб яъне ки ҳамаш кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷатам кадаге мега соҳибшон. мошин сайзиянаш беҳтарина, бештар маълумот ай пеш бием бинуфта ё ба телефон мефаҳмонанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, нархаш 30000 сомония ки бо арзон ва савдоам мекунем мега дар назди Капот. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантошон агар тоғир гирад, ҳамин шаҳр Истаравшан рафтатона мошини хуба метонен бештар маълумот чагиред ё ки рафта ай пеш бинед. марҳамат. Opel Astra F Badron дар кузофи седан, соли барояшаш 1995 солае ки сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега соҳибшон як даст гаштагӣ астай, соҳибуш 4 та балони 80%, 4 та диска, хадавой, раднои краска, ягон ҷош задагӣ пӯшидагӣ варид надорад мега, чашкаҳош ҳамаш 100% ай. дӯстони азиз, хай бештар маълумотша аз худашон мегиред. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом, нархаш 27000 сомония ки бо дар назди Капот мегад савдо мешавад. мошин тоза мега, сум дар кора, тоқа вариантҳои суалиш намешавад. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби мошин гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-класса ки сечка, соли барояшаш 1994 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази еврашо дорад, объем мотораш 8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 5 сола мега мошин дар дасти хуба мега, мошин мега як даст гаштага, айвагони 5 сола дасти худшон будай. 4 та балони пачка мега, 4 та диска, хадавой мега кадем, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, хадавой ҳамаш кадага мега, мошин бе ягон расход ай. бештар маълумотро дӯстон аз худашон мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 34000 сомония ки бо муомила ва савдо ҳам мекунем мега, ягон ҷош пӯшидагӣ надорад, раднои краскаи сафед ай. марҳамат, рақамошон аста, метавонед занг зада бештар маълумотошо аз худашон гиред. фақат савдо мега дар назди Капот астай. хай бо қатишон гап занед, дигар маълумотша мегӯяндтона ба шумо. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон, Daewoo Nexia аст ки соли барояшаш 1995 солае сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 та балони 60%, 4 та дискаҳои худаш, раднои краска, салон тоза. мошин мега 100% фақат камтарак мега, меличовка кор дорад мега, нагуфтиян чӣ кор дорад мега, меличовка кор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки нархи ахиронша мега соҳибшон, дигар арзон намешавад. хай дӯстон, агар кадомтон агар савдо кардатон, агар дилшон наёфтатонен, метавонед ки ҳамин мошина рафта ай пеш ва қатишон бо савдо кунед. рақамошон дар поёни видео аст, бештар маълумот аз худашон нархи ахиронша мега соҳибшон. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро подписка кунед. чӣ мошине ки ба шумо дар корай дар комментари нависед, мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем.
мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. Як тайга Mercedes Benz C-классе ки сафед соли бароишаш 1994 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш як 8 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балони 60 4 та калпак, родной краска, салон тоза, маълумотҳои пурра бо телефон мега соҳибшон. Мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбе. Нархаш 29000 сомония ки бо савдо мекуне мега дар назди капот кадоми харидори аниқай бештар маълумотша ба телефон ба шумо мефаҳмонанд. Марҳамат, рақамошон аст, метавонед занг зада бештар маълумотша гирен. хоҳиш мекунам ки видеонавори моро дар имо ватсап подлиса кунед ва лайкотона монед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошин аст дӯстони азиз. Ина Mercedes Benz C-класса ки сечка элеганса мега соҳибшон. соли бароишаш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. 4 дар электропакет, 4 та балони 70%, салон тоза мега мошина. чихеле ки дар сурат бибинед мега мошин амихелай, номерошам хай транзита бо дига маълумотша мегирен. мошин мега тоқа сум дар кор мега вариантҳои алиши умуман нестай. тоқа сум. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 35000 сомония ки боз муомила мекуне мега дар назди капот ба телефон савдо намешавад. дӯстони азиз, ина хай рақамошон аст. агар ки шумо харидори аниқ бошен, метавонед ки фақат одамои харидор бештар маълумотша аз худашон гирен. фақат хоҳиш кардага пешакӣ одамони харидор бошанд ва тоқа сумкади суми наличӣ. марҳамат, бештар маълумотша гирен худатон. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Opel Astra J аст ки соли бароишаш 1999 солае ки сӯзишвориш бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та дисковой рамашка, 4 та балони 70%, родной краска, яъне ки дигар маълумоти пурра бо телефон гуфтага хай худтон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фурӯхта мешавад нархи 30000 сомонӣ ки савдош дар назди капота мега 30000 сомон. бо муомилаш дар назди капот намедонам ба чӣ хотир мошина арзон фурӯхта. мошин беҳад бад арзона. хай бампери ақибаш камтара кор дошта. чихеле ки худтон мебинед. марҳамат, рақамошон аст. метавонед бештар маълумотро занг зада худтон гирен. шумо агар дошта бошед амхали мошинаи фурӯшӣ ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номери имо ватсап партнери мо дар видео оянда реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видео оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.